маҷлиси намояндагон ҷазо барои танфурӯширо шадидтар кард. вакилони парлумон ба ворид кардани тағйирот ба кодекси маъмурӣ ҳаҷми ҷаримаро барои танфурӯшӣ боло бурда, ҳамзамон барои такроран содир кардани ин ҷиноят ҷазо ба шакли ҳабс муқаррар карда шуд. дар тағйироти ҷадид барои бори аввал содир кардани қонунвайронкунӣ ҷарима ба ҳаҷми 400 то 800 сомонӣ муқаррар шудааст. агар дар давоми як сол қонун бори дуввум вайрон гардида, аз танфурӯшӣ ҷарима аз 800 то 1600 сомонӣ ё ҳабси ба муҳлати 10 то 15 шабона рӯз амалӣ хоҳад шуд. дар гузашта фоҳишаҳо баъди боздошт ҷарима шуда озод мешуданд, чун дар қонунгузории кишвар танфурӯшӣ ҳамчун ҷиноят ҳисобида намешуд. қаблан вазорати корҳои дохилӣ аз афзоиши теъдоди фоҳишаҳо нигаронӣ карда буд, аммо то ҳол теъдоди фоҳишаҳо дар Тоҷикистон дақиқ нест. аммо дар моҳи майи соли ҷорӣ бунёди ҷаҳонии мубориза бо вируси норасоии масунияти бадан СИЛ ва вараҷа гуфта буд, ки дар соли гузашта ҳудуди 14 000 нафар ба Тоҷикистон даст ба танфурӯшӣ заданд.